Ассалому алайкум бародарони азиз меҳрубон. Хуш омадем ба канали мо бо умедам то навай дастгирӣ лайкро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии мо аст. Вақте ки мо пеш рафтем ҳар рӯз шумо видеои нав ба нав тамошо мекунед. Хуш омадем ба канали мо. Дастгирӣ кунед бародарон, лайка бизанед, фаромӯш накунед. Мо барои шумо ҷонкани мо ҳамаш барои шумо аст. Мезгарем ба якум мошини фурӯши ВАЗ 2107 солиш 1999. Моторш 1.6 литр сӯзишвориш бензин. Коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар Исфара нархш 18000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 100,000 рубл мешавад. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран занг занед, маълумоти хубтарро яхчон дастрас кунед. Мезгарем ба мошини навбатӣ ишам ВАЗ 2107 солиш 2007. Моторш 1.7 литр сӯзишвориш бензин ва газа. Коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар Исфара нархш 27000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 150,000 рубл мешавад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг занед, маълумоти хубтарро яхчон мегиред. Чӣ маймун. Мезгарем ба мошини навбатӣ мо иш Opel Astra J солиш 1999. Моторш 1.6 литр сӯзишвориш бензин. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Коробкаш бошад механика. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархиш 35,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 195,000 рубл мешавад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг бизанед. Вақте қачон муомила мекунем, фақат одамои харидор занг бизананд. Мезгарем ба мошини навбатӣ мо ишам Opel Astra J солиш 2001. Моторш 1.6 сӯзишвориш бензин. Коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе, нархш 47,000 сомония, ба рубли имрӯза мо гардонем 262,000 рубл мешавад. Рақамҳои соҳибаш ки дар рӯи экран гуфтагия ки одамои харидор занг занад, беҳуда занг назанед. Мезгарем ба мошини навбатӣ мо ишам Opel Astra J солиш 2001. Моторш 1.6 сӯзишвориш бензин. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе, нархиш 60,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 355,000 рубл мешавад. кадоме ки харидора ина рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг занед, маълумоти хубтарро яхчон мегирем. гуфтагиам ки одамои харидор занг зананд. Мезгарем ба мошини навбатӣ мо ишам Opel Astra J солиш 2000. Моторш 1.6 сӯзишвориш бензин. Коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе, нархш 52,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 290,000 рубл мешавад. ина рақамҳош дар рӯи экран бинед, занг занед, маълумоти хубтарро бо яхчон дастрас кунед. Мезгарем ба мошини навбатӣ мо ишам Opel Astra J солиш 2001. Моторш 1.6 сӯзишвориш бензин. Коробкаш автомат дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе, нархиш 50,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 279,000 рубл мешавад. ина рақамҳош дар рӯи экран занг занед, маълумоти хубтарро яхчон дастрас кунед. Мошин тоза як дист гаштагиам.